хушомадед мегӯям, хайрмақдам ва барои мо боиси ифтихору сарфарозӣ аст ки имрӯз шеҳрмардони тоҷик, ҷавонмардони асли тоҷик, варзишворон дар арсаи байналмилалӣ ному шарафи ин миллату давлата баланд мебардоранд ва мисоли равшани ин гуфтаҳоро мо дар муҳорибаи воқеан ҳам як шарафмандонаи лоиқ раҷабов дидем, шоҳид будем, дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуд ва муҳимтар аз ҳама чи аст ки ино аз номи миллати тоҷик, аз номи анами ватани соҳибистиқлоли мо дар як кишвари абарқудрат баромад карданд. Ин боиси ифтихор аст ва бори нахустин аст ва ин лаҳзаҳо боиси ифтихору сарфарозӣ аст ки бародарои азизи арҷуманди мо, нафарое ки ҳисси баланди ватандӯстӣ доранд, варзишгарои тоҷика дастгирӣ мекунанд ва имрӯз бо як сарбаландӣ мехоҳам бигӯям аз номи клуби акбар, аз номи акбар Қурбонов ба ин варзишгари тоҷик ки шӯҳрату шони ин миллату давлата дар арсаи байналмилалӣ пост дошт, баланд бардошт, як мошини самогави тангаи Мерседес Бенз пулҳо мегардад ва дар дородар ин як аспи бузӣ, як аспе ки воқеан ҳам арзанда аст. Марҳамат. роҳбари клуби акбар ба акбарҷон Қурбонов ки беғарзи ин мақсад туҳфа боз ёрдамҳои худро ба ёрдамҳои хича мақсад барои тамрин, барои дигар чизо ҳама вақт ягон мушкилиё пайдо мешавад, мо занг мезанем мегӯем ки ҳамкен мушкилия барои тамрин кардани мо дигар чизо масалан барои мо кӯмак мекунад. Албатта миннатдории худро баён кардан ҳастам. раҳмат мегӯям ба ин бародарое ки ба ин ҷо ҳузур доранд. Албатта беином мо ягон ҷо намерафтем. иншоалло мо якҷоя ин бародаро ҳама ки ҳастанд, ҷо бародаро бо наздикои ман шиштагӣ ҳастанд, бо яке аз як хелошнеса ба ино миннатдории худро баён карданем. иншоалло мо ҳама каса метавонем ки дар оянда аз ин ниво болотар бурем. барои мо раҳмат калом ба ҳамаи шумо, раҳмат калом барои акбарҷон. Сафедам маям. Намя. Ам бойма маям. Мо акис зинда дидем братан, я бозига табрик. Чӣ барои чӣ фил бахтир. Боз ҳам табрик. Ҳала табам ҷамъи овоз баланд бовеса ки филм деса. برای توفا و اما درآمد the wrong food track.